дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. стипендияи донишҷӯ, магистр ва аспиранту докторантҳо 30% зиёд мешавад. ҳаракати мошинҳо дар роҳи Душанбе-Хуҷанд ва Душанбе-Хорух қатъ шуд. сабти боз як заминларзаи дигар дар Тоҷикистон. мӯдарӯзтарин духтари Душанберо муайян карданд. ҳавои барфию боронӣ дар Тоҷикистон чанд рӯзи дигар давом мекунад. дар студия бо хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармони боло бурдани андозаи стипендияи донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва миёнаи касбии кишварро имзо карданд. тибқи иттилои дафтари матбуотии президент бо мақсади дастгирии давлатӣ ва тақвияти вазъи иҷтимоии донишҷӯён чунин фармон судур шуда, ҳамзамон бар асоси он стипендияи магистр, аспиранту докторантҳо низ боло хоҳад рафт. бар асоси фармони президенти мамлакат аз 1 сентябри соли 2021 андозаи стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва миёнаи касбӣ, инчунин магистр, аспирант ва докторантҳо ба андозаи 30% зиёд карда мешавад. аммо гуфта мешавад ки ин ба стипендияи президентӣ, курсантҳои донишгоҳҳои олии ҳарбӣ ва академияи вазорати корҳои дохилӣ дахл надорад. ҳамзамон ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон масъул гашт ки ҷиҳати амалигардонии фармони мазкур тадбирҳои зарурӣ андешад. дар пайи барфрезии охир ҳаракати мошинҳо ба самти ду вилояти кишвар пурра қатъ шудааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд, роҳҳои автомобилгарди Душанбе-Хуҷанд ва Душанбе-Хорух муваққатан баста шуданд. ба иттилои манбаъ таи як рӯзи охир бар асари боришоти шадид дар километри 67 шоҳроҳи Душанбе-Варзоб ва шоҳроҳи Хорух-Мурғоб тармафароӣ ба қайд гирифта шудааст. кори рафъи оқибатҳои тармафароӣ идома дорад, афзудааст манбаъ. хайр аз он, дар давоми рӯзи гузашта наҷотдиҳандагон, ронандагон ва мусофирони 28 автомошинаро ки аз километри 65 то 73 роҳи Душанбе айнӣ банд буданд, берун оварданд. гуфта мешавад, барои таъмини бехатарии ронандагон дар зимистон ва расонидани кӯмаки фаврӣ дар ҳолатҳои фавқулода, қитъаҳои гуногуни роҳҳо мунтазам аз ҷониби наҷотдиҳандагони шуъбаҳои вокуниши кумита посбонӣ карда мешаванд. ин ниҳод ҳамзамон аҳолиро аз хатари баланди резиши тарма, сангрезӣ, яхбандӣ, гардиши барф дар қисматҳои кӯҳистонии роҳҳо вобаста ба шароити обу ҳаво ҳушдор медиҳад. кумита хотиррасон мекунад ки эҳтиёткор бошед ва ҳушёриро дар роҳҳо аз даст надиҳед. агар имконпазир бошад, аз ҳаракат дар қитъаҳои хатарноки роҳ, ҷамъоварии ҳезум ва сайругашт дар кӯҳҳо худдорӣ кунед. дар Тоҷикистон субҳи барвақт заминларза рух дод. хабар медиҳад маркази ҷумҳуриявии мониторинги пешгӯии сейсмикии вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Ӯзбекистон. ларзиш соати 7:11 бо вақти маҳаллӣ ба қайд гирифта шудааст. қувваи заминҷунбӣ 4,1 баллро ташкил дод. он дар умқи 151 километр рӯй додааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон дар бораи заминларзаи навбатӣ ҳоло шарҳ надодааст. ҳамзамон дар бораи хисорот ва ё талафот хабаре нест. инчунин маълум аст ки қувваи заминларза дар қаламрави ҷумҳурии Ӯзбекистон эҳсос нашудааст. масофа аз маркази зилзила то Тошканд дар самти ҷанубу шарқ 497 километрро ташкил додааст. дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр чакомаи гесӯ баргузор гардид. дар оғози фестивал намоишгоҳи маҳсулоти ороишии ҳунармандон, анвои гуногуни ороиши миллии занона аз ҷиҳати экологӣ фоидаовар ва лавозимоти марбут ба парваришу ороиши мӯю рӯй ба маъраз гузошта шуд. дар фестивал инчунин ашъори баландпоя ва суруду рақс, ривояту таронаҳои мардумӣ оид ба ҳусну таровати рӯй, ҷозибаи гесӯ, саролибос ва ороишоти миллӣ, истифодаи маҳсулоти табиии ватанӣ дар парваришу нигоҳбини рӯю мӯй ва муҳофизати пӯсти дастурӯй тарғибу ташвиқ гардид. дар фарҷоми фестивал ғолибони бахшҳои он ва иштирокчиёни фаъол бо диплому сипоснома ва ҷоизаи махсуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сарфароз гардонида шуданд.
интизор меравад ҳавои ноустувори тоҷикистон то санаи 26 феврал идома меёбад. Бар хабари оҷонсии обу ҳавошиносӣ дар ноҳияҳои кӯҳии тобии ҷумҳурӣ, дар нишебиҳои ҷанубии қаторкӯҳи ҳисор, дар ғарби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, фаромадани Тарма ва дар водиҳо ва ноҳияҳои наздиккӯҳии вилояти Хатлон фаромадани сел аз эҳтимол дур нест. имрӯз дар шаҳри Душанбе барф меборад. ҳарорати ҳаво рӯзона 2 дараҷа гарм, аммо шабона то 3 дараҷа сардӣ пешгӯӣ мешавад. дар вилояти Суғд низ боридани барф пешгӯӣ мешавад. дамои ҳаво рӯзона 5 ва шабона 8 дараҷа хунук мешавад. ҳавои вилояти Хатлон ҳам борону барфӣ мешавад. рӯзона ҳаво 2 дараҷа гарм, аммо шабона то 5 дараҷа сард мешавад. дар ноҳияҳои тобеи марказ борону барф дар назар аст. дамои ҳаво шабона ва рӯзона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм мешавад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таҳниятиву некномиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.